ассалому алейкум бинандаҳои арҷманд. барномаи навбатии таваҷҷӯҳ манзури шумост. мо имрӯз дар барнома аз ҳаёти кӯдакони синдроми Даун суҳбат мекунем ки ин кӯдаконро кӯдакони офтобӣ мегӯянд. дар суҳбати имрӯзи мо ҳузур доранд Шуҷоат Ҳасанова, роҳбари Ташкилоти ҷамъиятии хуршеди зиндагӣ, раиси шӯрои машваратии иттиҳодияҳои ҷамъиятии вилояти Суғд. хушомадед мегӯям муаллим. Матлуба Қосимова, сармутахассиси раиси тандурустии вилояти Суғд дар соҳаи навзодон. хушомадед мегӯям. Устод Хоҷамир Хоҷамиров, ходими динӣ, муовини раиси шӯрои уламои динии вилояти Суғд. хушомадед мегӯям устод. ва Фахриддин Фузайлов, ҳуқуқшиноси дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ. хушомадед мегӯям. хуб, имрӯз дар ҷаҳон тибқи омор аз 700 нафар кӯдак, як нафараш ҳолатҳои гирифтори ба синдроми Даунро доранд. ва дар миқёси вилояти Суғд имрӯз 107 нафар кӯдакон бо синдроми Дауна зиндагонӣ мекунанд, умр ба сар мебаранд. ва чун гуфтем ки ин кӯдакон кӯдакони офтобӣ ҳастанд ва мо дар барномаҳои қаблӣ ҳам мушоҳида мекардем ки волидони онҳо гоҳо аз фарзандони худашон кам дарак медиҳанд ё ба маънии дигар фарзандони худро кам ба ҷомеа муаррифӣ мекунанд, яъне ба маънии истилоҳи он кам интегратсия мешаванд. ва дар ин фосила як ташкилоти ҷамъиятие бо ном Назари дигар рӯи кор омад ки он кӯдакону волидони синдроми Дауна доштаро ба ҳам овард, онҳо ҳамдигарро шинохтанд, сарҷамъ шуданд, аз мушкилоти ҳамдигар огаҳ шуданд ва ҳамчунин дар роҳи ҳалли мушкилоти худашон якҷоя кӯшиш ба харҷ дода истоданд. ва мо имрӯз дар бораи анаҳмон ҳуқуқҳои кӯдакони дорои синдроми Дауна суҳбат мекунем. мо мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки гоҳҳо вақте фарзанд ба дунё меояд, дар аввалин лаҳзаҳо аллакай дар худи таваллудхона барои духтурон, барои онҳое ки бевосита мутахассиси ин соҳа ҳастанд, оён мешавад ки он фарзанд гирифтори ин синдром ҳаст ва он ба волидони он навзод гуфта мешавад. Чӣ гуна гуфта мешавад? Ва суоли нахустини ман ба намояндаи тандурустӣ. вақте ки чунин кӯдакон бо синдроми Дауна таваллуд мешаванд, шумо пеш аз ҳама гӯем чунин синдром доштани онҳоро, гӯем фарзандони онҳоро ба пайвандонашон, маълум аст ки як бора он ба модар гуфта намешавад, чунки маълум аст ки ҳолати равонии модар шояд он ҳолатро набардорад, гузашта аз ин ба пайвандон, пеш аз ҳама ба падараш ва масалан шахсони калонсоли оила. шумо чӣ гуна ани ҳамин ҳолатро баён мекунед? марҳамат. аз рӯи тавсияҳое ки созмони тандурустии ҷаҳон ҳоло тавсия доданд, навтарин тавсияи онҳо, албатта синдроми Дауна ин беморӣ нест. барои ҳамин аввалан оянд ба занҳо, мафҳуми занҳо бояд қайд намуд ки ин беморӣ нест. ин умуман як ҳолати махсусест ки аз генетика, аз ирсият вобастагӣ дорад ва ин он ҳолате мебошад ки чӣ хеле ки мегӯянд маъюбӣ нест. ин маъюбӣ нест. ин ҳолате мебошад ки дар чӣ хеле ки ба ҳамаи кӯдакон ва ҳуқуқи худро доранд, ин кӯдакон низ ҳуқуқи баробар бо дигар кӯдакон ҳастанд. бинобар ҳамин ҳоло ин ҳамчун умуман ба мафҳуми бемори Дауна гирифта шудааст, ин танҳо синдром мебошад, чунки ин беморӣ нест ки онро муолиҷа кунанд. ин ҳолате мебошад ки вақте ки бо ҳамин гуна кӯдакҳо фақат бо ҳамин кӯдакҳо махсус тайёрӣ, махсус корбарӣ менамоянд, онҳо яке аз аъзоёни пурраи ҷомеа шуда метавонанд. бинобар ҳамин ҳозир чӣ хеле ки ҳомиладорӣ, 9 моҳи ҳомиладорӣ занҳо дар назорати духтурон мебошанд. дар ҳамин муҳлат 2 маротиба скрининги тифл дар батни модар гузаронида мешавад. ва дар ҳамин вақте ки агар ки ин ҳолат, яъне ки нишонаҳои синдроми Дауна дар ҷанин агар дида шавад, агар мо аллакай аз тарафи духтурон бо оила, аҳли оила ва модарон суҳбат гузаронида мешавад. вақти гузарондани скрининг ва маълум мешавад, нишонида мешавад. дар скринингҳо дар бисёри вақтҳо дар қариб ки гуфтам ки дар 99% аллакай умуман 100% намегӯянд бемориро. 100% албатта баъди таваллуди кӯдак, лекин аллакай волидайн, аллакай аъзои оила бо ин шиносоӣ мешаванд ва занҳо аллакай бо ҳолати тайёрӣ ба мо ворид мешаванд.
ва чӣ хеле ки мегӯянд яке аз суханҳои аввалини мо албатта кӯдаки шумо синдроми Дауна дорад, ин гуна суханҳо гуфта намешавад, балки мо аввал бояд бо ҳолати психологии зан шинос шуда, бо ҳолати шароитҳое ки дар мо ҳаст, чӣ хеле ки ҳозир оиди ҳами корбарӣ бо кӯдакони синдроми Дауна дошта дар ҷумҳурии мо, ҳозир яке аз ташкилотҳои аз соли 2018 дилҳои кушода дар шаҳри Душанбе ҳозир корбарӣ менамояд, дар ҳамон ҷо оиди бо ҳамин кӯдакон чӣ хел корбарӣ намудаанд ва бисёр дар мо ҳаст аёниятҳое ки дар он ҷо он шахсоне ки чунин синдром доранд вале яке аз аъзоёни фаъоли ҷомеа шудаанд, мисоли он ки дар Европа яке аз муаллимони университет бо ин синдром мавҷуд мебошад, яке аз чемпионҳои олимпӣ, параолимпӣ мебошанд. Чунин шахсонро мо бо онҳо бо таври аёнат нишон медиҳем, чунки рӯй афтода нашавад. Ва бояд онро ҳам гӯянд ки барои ҳамин кӯдакро қабул кардани ҳамун оила, ҳолати ҳамун дастгирии оила, дастгирии ҷомеа, асосан ҷомеа, чунки чунин ин кӯдакон аввал ягон хел нишонаҳое ки фарқ аз ҳамроҳи худ доранд нестанд. Онҳо ҳамин хел ҷисмонӣ нақс калон мешаванд. Онҳо фақат баъди яксолагӣ онҳо фақат нишонаҳое ки аз ҳамроҳии худашон, ҳамсолони худашон онҳо қафо мемонанд, баъд пайдо мешавад. Барои ҳамин хусусан дар ҳамин барномаҳои вазорати тандурустӣ оиди барвақт назорат кардани онҳо, барвақт дастгирӣ кардани на танҳо бо чунин кӯдакони бо чунин синдром дошта, бо дигар синдромҳо низ корбарӣ мебаранд ва бисёри онҳо ҳоло ҳатто дар мактабҳое ки таҳсилоти умумӣ доранд, ҳозир тавсия дода мешавад ки чунин кӯдакон ки бо синдроми Дауна доранд дар мактабҳои таҳсилоти умумӣ бо дигар кӯдаконе ки солимии гурӯҳи якум доранд, бо онҳо дар як ҷоягӣ таҳсил мебаранд. Ташаккур. Хуб, ман як нуктаро гуфтанӣ ҳастам. Яке аз сабабҳои таҳияи ҳамин барнома ҳам дар доираи як воқеае ки чанд муддат пештар, чанд гӯем фурсат пештар дар яке аз минтақаҳои вилоят рух додааст ки чунин кӯдаке таваллуд мешавад, духтарак, ва онҳо бо умед номи ӯро Амина мегузоранд ва он кӯдак азбаски бо синдроми Дауна таваллуд мешавад, ба пайвандонаш, ба падару модараш, ба бибияш мефаҳмонанд ки чунин кӯдак чунин ҳол дорад ва ин аз ҷониби онҳо гӯем аз ҷониби ходимони тиббӣ дар таваллудхона фаҳм шуд ки ин як бисёр мушкилӣ аст барои шумо ки барои ҳаёти ояндаи вай як сахт воҳима мекунанд ки дар натиҷа бибияш мегӯяд ки агар ин гуна бошад ба мо дар кор нест ва гӯё як андоза даст мекашанд, чун баъди дахолати оне ки мефаҳманд ки баъди дахолати ин ташкилоти назари дигар баъд мефаҳманд ба волидони онҳо занг мезананд ки вай ба меҳри шумо эҳтиёҷ дорад, ӯ муҳтоҷи навозиши шумо аст, муҳтоҷи гӯем парвариши шумо аст. Баъд тафаккур мекунам ки воқеан ҳамин хел рафта мегиранд аз гӯем хонаи кӯдакон ва баъди камтар муддат азбас ки то ин фурсат азият ки мекашад он кӯдак умри зиёд намебинад ва ҳамин сабаб мешавад ки як лоиҳаи таҳия метиҳанд бо номи Нури Амина ки масалан имрӯз байни тамоми волидон ва ҷомеа имрӯз ани ҳамин ташкилот корбарӣ мекунад то барои ҷомеа моҳияти ани ҳамин бисёр муаллима хуб баён кардед ки воқеан ин беморӣ нест, волидон бояд инро ба хубӣ дарк кунанд, чун гӯем анамун вобаста аст бо хромосомаи инсон ки ё кам ё зиёд мешавад ва дар натиҷа масалан онҳо баробар ҳуқуқ ҳастанд. Сухан дар мавриди ҳуқуқ аст ки ман саволи навбатии ман аз ҳуқуқшинос Фахриддин Фузайлов дар мавриди оне ки ҳар кас ҳуқуқ ба зиндагӣ дорад ва инро Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат додааст ва ин масъала дар эъломияи ҳуқуқи башар низ дард шудааст. Гузашта аз ин Тоҷикистон чун узви ҷомеаи башарӣ бештари санадҳои меъёрии ҳуқуқи байналмилалиро имзо кардааст, аз ҷумла эъломии гӯем дар мавриди конвенсияи ҳуқуқи кӯдак ва аз он ҷумла гуфта шудааст ки аз рӯзи навзод то 17-18 солагиаш кӯдак ном дорад. Хуб, пас чаро ҷомеа ҳанӯзам дар шинохт ва эҳтиром гузоштан ба ҳуқуқҳои гӯем кӯдакон мушкилӣ дорад? Мушкилиро шумо дар чӣ мебинед? Ташаккури зиёд. фикр мекунам дар ин ҷо масъалаи асосӣ бевосита нисбатан паст будани маърифати ҳуқуқи аҳолӣ мебошад. Бояд корбарӣ кард, бояд фаҳмонд ки
чунин шахсон ҳам ба монанди дигар кӯдакҳо ба монанди дигар инсонҳо ҳуқуқи баробар доранд. чӣ хеле ки медонем, чӣ хеле ки худтон малаке қайд кардед, ҳам санадҳои миллӣ ва ҳам санадҳои байнулмилалӣ баробарии ҳамаи гуна шахсро эътироф кардааст, кафолат додааст. хуб, ман инҷа аз коргардон хоҳиш мекунам дар мавриди як навореро, як гузоришеро нишон диҳанд, намоиш диҳанд аз зиндагии як нафар ҷавони навраси 17 сола бо ном Ризвонҷон, ки имрӯз аллакай вай худашро барои ҷамъияш шахси зарурӣ медонад. дар оилаи ёрирасони модараш ҳаст, хеле чақон аст, худашро шинохтааст ва аз зиндагии онҳо мо як гузориши таҳия кардем, ки аз забони модараш гӯем аслан он роҳи тайкардаи 17 соли зиндагии Ризвон гӯем барои худи ӯ анчунин барои модараш низ бисёр душвор буд, аммо ягона коре ки модари ӯ анҷом дод ин ҳаргиз дасти фарзандашро раҳо накард. хоҳиш мекунам он навора намоиш диҳед. Ризвон Латипов 17 сола аз кӯдакони офтобӣ аст. Ӯ имрӯз баробари наврасон ва ҳамсолонаш доим дар ҳаракату машғулият аст. Вақти худро ба амалҳои фоидабахш мегузаронад. ба ҷуз кӯмак расондан ба корҳои хона, инчунин ба доиранавозӣ шавқу рағбат дорад. дар маҳфилҳои гуногун иштирок мекунад. Санҷидахон Сабурова модари Ризвон Латипов лаҳзаҳои таваллуд шудани фарзандашро ба хотир овард. Вақте ки мо ба больница рафтем, байни 3 соат таваллуд кардам. баъд бароварда додан. Не ҳеҷчи нагуфтан. Ё касал, чӯ ин ман савол додам, чӯ ин японкаҳо бон гуфт. Потом ман вопрос додам, ки потому что дадошами хел карисча. Барои ҳамин. Дига ягон гапа нагуфтан. Хорошо, кармит ба наовардам. Ма талаб кардам, ки Ризвону биёред. خودم خاراکترم وزمی رفتم رودزالبه روام ریزبان خواه رفتست شرطی گفتم اومدم نکرمیله مخوای گذشت 4 روز به جواب 3 روز به جواب دادن. баъди ба хона овардан дар пӯсти фарзандаш зардиро эҳсос кард. ба модар таъкид карданд, ки фарзандаш умри зиёд намебинад. Санҷидахон Сабурова нобаста аз ташхису тавсияҳо кӯдакашро ба хона оварда нигоҳу бин кард. ӯро то қадри имкон ба ҷамъият ҳамроҳ намуд. баъди марги шавҳараш низ рӯйҳафтода шуда танҳо тамоми қувва ва тавоноии худро барои фарзандаш истифода мекунад. Чё ин хел? Вот должно быть там детских врачов, да? Осмотр, когда наш таркор. Накаду гуфтан, серб ҷавоб додан, омадам, Ризвон зард шуд. Модар ки набошад. Хестам Ризвон грон шавас больница овардам, бетски овардам, ки худо раҳмати Масаидов будам, Азамат Аханов. Сон қабул кардан шидим, зоб мондан Ризвон ба ин кадан, он кадан. Баъди 3 рӯзи ин хона 3 рӯз, 6 рӯз, 37 рӯз андаман. Уже гӯяки 31 рӯз больница детскинда будам. Ризвон 37 рӯза буд. омадам сон гуфтан ки вай бачатон касал, чел касал, ҳичи намегӯн касал, номи касал намегӯн, мумкин вай шавад, долго наравад гуфтан. модар нигарон мешавад, ки танҳо дар соли 2009 бемории фарзандаш таҳқиқ шуд. Вай фаҳмид, ки кӯдакаш аз кӯдакони офтобӣ аст. изҳори хафагӣ мекунад, ки духтурон дар вақташ ташхис нагузоштаанд. 2009 фаҳмидам, ки Ризвон что касал, болен. Сама гуфтам, малима, чӯ нагуфтед? Шумо вазифатон гуфтан, ман пурсидам. Правильно? Нагуфти тамона. Мумкин ман хона мефурӯшам буд. ин ра нарафт ку 5.5 сол бара рафт. равоншиносон таъкид медоранд, ки дар вақти таваллуди кӯдакони офтобӣ бо падару модарон машварату семинарҳо гузаронида мешавад. яъне баъзе аз модарон фарзанди худро дар ин вазъият қабул намекунанд. дар вақти фаҳмидани бемории фарзанд ҳолати равонии онҳо дигаргун гардида муддате рӯйҳафтода мешаванд. баъзе аз модарон ба фарзанди худ меҳр пайдо карда хислатҳои ғайриоддиашро қабул мекунанд. модаре ки бо ҳамин гуна ташхисҳо кӯдаки худро ба воя мерасонад, ӯ хаёлан қабул намекунад, асосан қабул намекунад кӯдаки худро. кӯдак чанд вақт, тӯли чанд муддатҳо розӣ намешавад, ки наход ин кӯдаки ман бошад, наход барои ман бошад, барои чӣ барои ман. ва чанд лаҳза онҳо боварӣ намекунанд, боварӣ ҳосил намекунанд. онҳо ҳатто ғизои табиити ан ҳам онҳо бо ҳиссиёти паст, яъне ки гӯё ки ин вазифашон аст. вазифа бояд ки он ғизотиан
автоматики ба таври автоматики онҳо ба кӯдак ғизо метиҳанд ва ҳиссиёт ҳис намекунанд ки он кӯдак ҷон дорад. кӯдак ҳиссиёт дорад, ӯ мефаҳмад, ӯ дарк мекунад ки модари ӯ нисбати ӯ на он қадар меҳрубонӣ мекунад ва мефаҳмад ки на он қадар диққат медиҳад ба кӯдаки худ. имрӯз ташкилоти ҷамъиятии назари дигар барои ба ҷамъият ҳамроҳ намудани чунин кӯдакон фаъолият намуда тамоми волидону кӯдакони офтобии вилоятро сарҷамъ намуд. бо татбиқи лоиҳаи нави худ ки нури амина ном дорад, ташкилоти назари дигар мехоҳад ки таваҷҷӯҳи ин ҷомеаро бо ҳуқуқи кӯдакони синдроми Дауна ҷалб намояд. таваҷҷӯҳ бояд аз рӯзи таваллуд бошад ва ҷомеа назари худро вобаста ба ояндаи ин кӯдакон дигар созад. Мы сделали очень много, мы очень гордимся этим, как Назари дигар, потому что Назари дигар — это все волонтеры, включая меня, мы все на волонтерских основах работаем и уже достигли столького. И также мы очень гордимся нашими родителями, которые, раньше, например, многие из них не выходили со своими детьми и не знали друг друга, а сейчас они сплоченная большая семья, мы говорим, что мы одна большая семья. хулоса ташкилоти ҷамъиятии назари дигар мехоҳад фаҳмонад ки кӯдакони офтобӣ бемор нестанд. онҳо ҳуқуқи баробари зистан хонданро доранд. имрӯз барои ин имкониятҳо фароҳам аст. танҳо ҷомеа ба ҳуқуқҳои чунин кӯдакон эҳтиром гузорад. хуб, муаллиме, шумо ягон иловагӣ гуфтанӣ доред вобаста ба он масъали наворе ки мо инҷа дидем? воқеан балангояк назди шумо. вақте ки духтур муошират мекунад, вай бояд якум психолог бошад ки ба баъди ҳолати модарро фаҳмида, вақте ки ҳолати кӯдакро мефаҳмонад, ба пуррагӣ вай бояд ки донад ки ҳамон модар оиди ҳамин ҳолати кӯдак пурра фаҳмид. аз рӯи ҳам медисина, аз рӯи тиб, ҳам аз рӯи иҷтимоӣ, ҳолатҳои иҷтимоӣ ва дар оянда бо ин кӯдак бояд чӣ кор кард, вай фаҳмонда доданаш дар кор. ба ғайр аз он, вақте ки дар ҳамин наворам гуфта мешавад ки мумкин ки ман хонаамро фурӯшам буду, ҳамин кӯдакамро муолиҷа кунам. бояд гуфт ки дар ҳақиқат ин кӯдакон, бисёри ин кӯдакон вақте ки дар вақти афзоиши худ, онҳо бисёр вақт дар назорати духтурон меистанд. чаро? онҳо худи синдроми Дауна, чӣ хеле ки мо гуфтем, вай муолиҷа намешавад. вай ҳолати хромосомӣ, вайроншавии хромосоми, зиёд шудани яке аз хромосомаҳо мебошад. барои ҳамин вай муолиҷа намешавад. вале дар 90% ин синдром бо дигар беморӣ ҳамроҳ мебошад. бисёри кӯдакони синдроми Дауна доштагӣ, онҳо бемориҳо, яъне ки нуқсонҳои дил доранд. 90% онҳо бо нуқсони дил ҳамроҳ, нуқсони шунавоӣ, нуқсони биниш, ин нуқсонҳоро ҳамроҳ доранд. барои ҳамин ҳам ин модарон бо ин беморӣ, вақте ки дар тӯли ҳаёти ин кӯдак бо ин беморӣ онҳо рӯбарӯ мешаванд ва душворӣ дар ҳамин бемориҳо мебошад. лекин дар худи ин синдром, чӣ хеле ки гуфтем, онҳо кӯдакони офтобӣ мебошанд. барои чӣ офтобӣ? барои он ки ин кӯдакҳо аз ҳама кӯдаконе ки меҳрубонтарин кӯдакон. ягон кӯдаке ки ҳам синдроми Дауна доранд, онҳо хислатҳои агрессивӣ надоранд. онҳо хислатҳои бадбинӣ, инҳо ин ҳамин хел кӯдаконе ки ягон бор дурӯғ ҳам намегӯянд. онҳо ҳамин хел кӯдакҳои ростдил. лекин душвории оиди нигоҳубӣ ин ба оила ҳамон аст ки бисёри аз тарафи бемориҳои ҳамроҳ мешад, дар ҳамон ҷо душворӣ мекашанд ва дар ҳамин ҷо мегӯяд ки фақат дар муддати хеле зиёд баъд роҳ меравад кӯдак. яке аз нишонаҳои синдроми Дауна ин мулоим будани бофтаҳои мушак. барои ҳамин ҳам онҳо роҳгардӣ, чӣ хеле ки агар ки аз 5 моҳа 6 моҳа кӯдакон бояд ки ҳаракат мекунанд, онҳо ба пеш ҳаракат мекунанд, ҳамин дар ин кӯдакҳо дертар мешавад, лекин дертар. барои ҳамин аз ҳамин дар ҳамин сари ҳамин барнома ҳам гуфтем ки бояд ки бо инҳо махсус бояд ки бо инҳо корбарӣ намудан дар кор. баъд инҳо албатта яке аз аъзои фаъоли ҷомеа, онҳоро ҳеҷ вақт ҷудо кардан, онҳоро ҳамчун ба бемор нигоҳ кардан мумкин нест.
تشکر معلم. خب معلم شاید هستن، من میخواستم نظر شما رو از اون مسئله هایی که اینجا مطرح شد، اکثر اون اینجا اشاره هایی که شد واقعا همیشگی، حتی اون مادر هم گفتن که چگونه من آماده هستم، من مادر هستم، من هرگز دست نمی افشانم. نظر شما به این مسئله چگونه است؟ جان در حقیقت اون نواری که ما تماشا کردیم و این مصاحبه‌ای که امروز داریم و توجهی که امروز اهل جامعه باید نسبتی ان همین کودکانی آفتابی داشته باشند موافق مقصد است و در حقیقت مادر است. برای مادر کودک چگونه تولد می شود و آیا کودک سالم است یا کودکانی که بعضا می شوند که یگون مجروحی دارند یا من کودکی که سندروم دارد، مادر هیچگاه از کودک خود دست نمی کشد. اگر در خاطر داشته باشید در اون همایشی که همین تشکیلات جمعیتی نظری دیگر گذرانیده بود، ما همراه که در مرکز جوانان برگزار گردید اشتراک داشتیم و دیدیم که همون کودکانی که سیندروم داون دارند چگونه استعدادها دارند. آنها رسم کشیدن، رقص کردن، سرود خواندن، آنها آنچه که محصول دست آنها بود آن را نشان دادن. و من در همین جا وقتی که به همین کودکان نظر کردم دیدم که یگان مادری نبود که و نسبت کودک خودش یک فعل داشته باشد یا یک نظری بد نگاه کرده باشد، بلکه آنها همه یک جای سرجم آمدن و به همه چنین خلاصه آمدن که امروز باید که جامعه و جمعیت به این مسئله ها توجه خود را داشته باشد. در اینجا بسیار رفیق حقوقشناسی ما خوب گفتند. امروز قانون های جمهوری تاجیکستان، سند های معیاری حقوقی که از جانب جمهوری تاجیکستان تصدیق شده است، قبول کرده شده است، سازشنامه ها، کنونسیا ها، سازشنامه های دولتی، ملی، سازشنامه هایی که با توسط دیگر دولت های بیرون از تاجیکستان هست امروز قبول شدن، در تمام انمین سند های معیاری حقوقی نسبت کودک، نسبت توجه به کودک، نسبت تربیه کودک، خاصتا کنونسی آیت حمایت حقوق کودک، وقتی که میگوییم که ما که کودک از روزی که تولد شد تا سن 18 سالگی موافق قانون‌های هم جمهوری تاجیکستان، هم قانون‌های دولتی و جهانی و کودک است. لیکن ناقصی ما یا کمبودی که امروز در جامعه ما این است که نه همه وقت نه در همه عائله همین مسئله رو خوب قبول و درک میکنند. بعضی حالت‌های میشود که ما هم خودم شاهد بودیم وقتی که من در مقامات ثبت اسناد حالت شهروندی فعالیت داشتم، یک عائله روی به جدا شدن آوردن. بعد وقتی که من رفتیم به خانواده کودک همین گونه سیندروم داشته، مادر البته و کلینی که در همین خانه همین گونه کودک دارد و وقتی زیادی که به دیگر کارها مشغول شدن ندارد و بیشتر با همین کودک مشغولیت دارد. بعد من پرسش کردم که برای چه عائله شما ویران کرده استادیتون؟ خوشدامنش گفتن که این روز دراز این کلین همه بچهش که اواره یگان کار خانه نگاه نمیکند، خوراک نمیپزد، کیمچی مثال های آوردن. برای همین من فکر میکنم که امروز ما با تمام جامعه، خاصتا با خوشدامنها و آن نفرهایی که عائله رو سرپرستی میکنند، به شوهران مراجعت کردنی هستم که بگذار ما در پهلوی همین گونه مادران هستیم و به طبیبان هم امروز وقتی که مادر در اینجا برآمد کرد، من در اینجا نماینده ریاستی تندرستی ولایت سوغد نشستند، من بسیار میخواستم مراجعت کنم که خوب میشود که در حقیقت اینها کارهای خیلی زیاد رو با سامان میرسانند. ما در بسیار چاره‌بینی های این ریاست اشتراک میکنیم، از کاربری اینها ما خبر داریم، لیکن خوب میشد که باز من چخیلی که مادر در اینجا گفت که من تولید کردم و لیکن در روزهای اولی تولیدم به مرا آگاه نکردن یا که نگفتن خیلی اکنون وای چند سال پیشن بوده است، 10 سالگی بوده است، شاید امروز تا این درجه نمیگویند. ما باید که با آنها یک نظری دیگر داشته باشیم که این تشکیلات که خودش هم نظری دیگر نام دارد، نظری جامعه، نظری شهروندان، نظری مقامات هایی که بی‌واسطه در همین مسئله فعالیت دارند، نظری تشکیلات های جمعیتی، حقوق شناسان، نمایندگان خادمان دین، ریاست تندرستی، رسانه های اخبار عامه، این وظیفه هم فرزندی هم پیوندی هر یک نفر شهروند جمهوری تاجیکستان است. تشکر برای واقعا تفصیلی
خوب این مسئله. استاد عزیز، من ادامه منطقه این سوال از شما است که دین مبین اسلام در اون مسئله که ما اینجا مطرح کردیم چی میگوید؟ معلوم است که در بیشتری حالات تصمیم از جانب گوییم کلان سالان گرفته می شود. معلوم است که من گفتیم که مادر هرگز گوییم فرزند دلبند خودش از گوییم بند دلش کنده بیرون نمی پرتاید، اما گاه تصمیم های سخت از جانب دیگر اعضایان عائله گوییم گرفته می شود و خانه‌ها گاه کلین خانواده مجبور می شود که با تصمیم آنها راضی باشد. اما سخن در مورد نعمت خداوند می رود. به نام الله بخشنده و مهربان، حقیقتا ما به سرچشمه های معتمد دین اسلام نگاه میکنیم. دین اسلام برای همه مخلوقات مهربان، غمخوار، مشفق است. وقتی که ما به زمان حضرت عیسی، بعد از حضرت عیسی تا زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم که 570 سال گذشتگی بود، حقیقتا در این مابین یک مدت طولانی بود و بسیار عادت‌های زشت یعنی رواج یافتگی بودند. از آن جمله موضوع امروزه که ما صحبت داریم، آن کودکانی که با تقدیر خداوند و چنین بیماری ها گرفتار هستند، نسبت ویها بسیار هم به احترامی ها در قطار دیگر کارهای زشت پهن شدگی بود. از برای خاطر همینم خداوند در یک چند جای قرآن کارهای زشت ویها را مذمت کرد. از آن جمله در قرآن یک سوره هست که سوره همزه. پروردگار با یک لفظ خیلی هم وزنین چنین شخصانی که نسبت یکی از فردهای جامعه، کودکانی که به چنین با تقدیر الهی با چنین بیماری ها گرفتار هستند، نسبت ویها به اهتمام، نسبت ویها کم توجه می شوند، ویها را با یک وعید وزنین خداوند وعده کرد. چی می گوید؟ ویل لکل همزه لمزه الذی جمع مالا و عدده یحسب ان ماله اخلده. وقتی که ما به تفسیرها نگاه میکنیم، اکثر مفسرین ان همین آیات ها را در حق چنین آدم ها سبب نزولش بیان میکنند. پروردگار چی میگوید؟ با تقدیر خداوند میگوید خداوند به بعضی کسا بیماری میدهد. دیگر نمودهای بیماری ها شاید که در بدن ویها یک چیزهایی هستند که غیر کامل هستند، مکمل نیستند. در زمان جاهلیت چیکار میکردن؟ چنین انسان ها را مسخره میکردن. در حق چنین کودکانی که با چنین کسلی ها گرفتار هستند، به جای پرورش ویها، برای مهربانی و شفقت به ویها را در کوچه ها خیلی استهزا میکردن، مسخره میکردن. اکنون خداوند برای خاطر این عادت زشت جاهلیت من کردن چی میگوید؟ وای بر حال شما. جمله دعایی، دعای بد از طرف خداوند. وای بر حال شما چنین انسان هایی که با تقدیر الهی و چنین تولد شده است و امروز به جای تربیت کردن وی را شما استهزا میکنید. این یک. دویمش همین که خداوند در سوره حشر چنین چیزها را یک امتحان برای هر یک پدر و مادر برای جامعه ذکر میکند و از این امتحان گذشتنش مکافاتش هم خداوند بیان میکند. خداوند چی میگوید؟ میگوید که ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والاولاد والانفس والثمرات. این چیزها رو شدنش خداوند پیشگی خبر داده است. این چیزها فقط حاضر چطوری معلم بیان کردن در این زمان ما نه، این در از قدیم الایام هست، این می شود. اکنون شدن چنین چیزها رو خداوند در قرآن ذکر میکند و با ویها چطور معامله کردنش هم خداوند در قرآن بیان میکند. میگه چی؟ گاه پروردگار شما ولنبلونکم شما را آزمایش میکند، امتحان میکند. امتحان به چی میکند؟ میگه که گاه شما را یک چیزی ترساننده، یک چیزی که واهمه میبرد سر شما، یا که در میوه های شما یا که در فرزند های شما میگه خداوند یک نقصان پیدا میکند. یک چند چیزها رو بیان. در آخرش چی میگه کن؟ کسانی که این امتحان خداوند هست میدانند، از چنین امتحان چی طور گذشتناشون درک میکنن، برای ویها 4 مکافات. از همین فرصت استفاده برده گفتنی هستم که برای چنین خانواده هایی که در ویها چنین فرزند های بیمار به دنیا میبیان، اگر طبق نشاندات معلم بشریت حضرت محمد مصطفی علیه السلام با ویها معامله کنند، ویها را از دیگر فرزندها کم نه، بالعکس زیاد کنند، تربیه هاشون را اهتمام زیاد کنند و نه تنها پدر و مادر. چطور یک معلم گفتن همون خوشنامان، همون کلان های خانه
агар ба ин чизҳо аҳамият диҳанд, парвардигор барои вайҳо 4 мукофот. Дар дигар кори хайр агар 1 мукофот бошад, дар чунин чизҳое ки ба чунин шахсони бемор эҳтимом медиҳанд, худованд 4 мукофот ваъда кардааст. ташаккур устод. Ташаккур. Хуб, мо то фурсати омодагӣ ба ин барнома якчанд санадҳои вобаста ба ҳамин мавзӯъ омӯхтам, рости аз интернет, боз аз дигар манбаъҳо, ки муносибат ба гӯем гуфтани аввалин ҳолатҳое ки кӯдак ба чунин гӯем синдром гирифтор аст ё дар ӯ чунин синдром ҳаст гуфтан, дар баъзе кишварҳои ҳатто пасошӯравӣ ба шакли санадҳои ҳуқуқи аллакай қабул шудааст, ки масалан ҳамин диагноз гӯем дар кадом ҳол, агар диагноз шарт наҳамихӣ гӯемде, дар кадом ҳолат, дар куҷо, дар кадом вазъ, барои кӣ, чӣ гуна гуфта шавад, аз ҷониби кӣ гуфта шавад, ҳамаи ин чизҳо пешбинӣ шудааст ва маълум аст, ки имрӯз дур нест он рӯзе ки масалан дар мо низ чунин ҳолат қабул мешавад. Ҳатто онҷо ишора рафт муаллиме, ки он зане ки масалан 17 сол пеш фарзанд таваллуд кард ва баъди чанд муддат фаҳмид ва имрӯз як андоза гиламанд низ ҳаст аз ходимони тиб, ки масалан агар ба ман мегуфтанд, нигоҳ кунед чӣ қадар масалан дар дилаш дард дорад. Ман дар анҷом мехостам ҳам пешниҳод ва ҳамчунин мана корҳое ки дар оғози барнома гуфтед, ки имрӯз аллакай соҳаи тиб низ хеле рушд кардааст ва имрӯз бо мардум бевосита корҳои фаҳмондидиҳӣ, семинарҳои омӯзишӣ, тренингҳое ки имрӯз бевосита бо мардум мегузарад, ман фикр мекунам ин як ҷузъе аз ҳамон корҳои бузурге аст, ки дар шинохти оне, ки то мардум агар худашон ба моҳияти ин масъала дарк накунанд, ба монанди то фурсати барнома гуфтем, ку реҷаи ниқобӣ ҳаст, аммо на ҳама риоя мекунанд. Барои чӣ? дар нафари масъулият ҳаст, дар нафари дигар масъулият нест. Нафари инро саҳл мегирад, нафари инро ҷиддӣ мегирад. бинобар ҳамин ман мехостам назари шумо ва хулосаи шуморо аз суҳбати имрӯзӣ пурсида бошам. Марҳамат, баланго як назди шумо. албатта будани синдроми Дауна ба ҳар як кӯдак албатта аз тарафи духтур гуфта мешавад. Дар якҷоягӣ бо шахсони мутасаддие ки дар оиди ҳамин масъала дар ҳамин дар таваллудхонаҳо ҷудо карда шудааст. Дар якҷоягӣ бо ҳамроҳӣ умуман аз рӯи ҳуқуқҳои кӯдак то 18 сола асосан падару модар барои кӯдак парастор мебошад. Барои ҳамин албатта ба падару модар гуфта мешавад ва аз он пас худи падару модар медонад ба кӣ ҳолати ин кӯдакро аз хешовандони худ расонад. Вале ин ҳолат ба пуррагӣ ба волидайни кӯдак гуфта фаҳмонда ва на танҳо як чихеле ки шумо гуфтем ин синдроми Дауна не, ин тавр не. Албатта аввал дар бораи худи Дауна фаҳмонда мешавад. Синдроми Даун чӣ будани он, бо он чӣ хел корбарӣ кардан, дар оянда чӣ аз ин кӯдак чиро интизор шудан, ҳамаи онҳоро фаҳмонда дода мешавад. худи ходимони тибия шумо мефаҳмонед он? албатта ҳар як ҳамин вазифаи худи ходимони тиб вақте ки таваллуд мешавад бо ягон ориза таваллуд мешавад, бо ҳадди имкон ҳолати модари зоянда чӣ хел ки медонем, умуман модаре ки таваллуд кардааст вай физиологияи дигар дорад. Системаи асабӣ зани таваллуд карда, системаи асабии он, ҳолати физиологии он тамоман фарқ мекунад аз организми оддӣ. Барои ҳамин ҳам аввал ҳолати модарро фаҳмида, ҳолати оиларо фаҳмида, ба пуррагӣ ба ҳамин тренингҳое ки ҳозир шумо гуфтед, моро маҳз барои ҳамин меомӯзонанд, ки чӣ тавр ба оила ҳамин ҳолатро фаҳмонда диҳем, ки дар оянда ҳамин оила рӯйафтода нашавад. Мақсади асосии мо ҳамин оила бо кӯдаки саломат, бо он кӯдаке ки дар оянда ба ҳамин ҷомеа хизмат мерасонад, дар ҳамин ҳолат мо бояд онҳоро ба хона иқтибос кунем. Ташаккур. Муаллима, назари шумо ва пешниҳоди шумо. дар ҳақиқат ман фикр мекунам, ки имрӯз мавриде фаро расида, ки мо 29 сол аст ки дар ба истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон расидем ва аз он лаҳзаҳое ки Тоҷикистон ба истиқлолият расид соли 1991 то ин дам чӣ қадар пешравиҳо ҳаст, чӣ қадар комёбиҳо ҳаст, чӣ қадар муваффақиятҳо ҳаст ва имрӯз ҷамъият чӣ гуна пеш рафтааст. Қонунгузори, мақомоти қонунгузори мо ҳам чӣ қадар қонунҳои зиёдеро ҳам қабул карданд, ҳам баъзе санадҳои байналмилалиро тасдиқ карданд ва ягона чизе ки имрӯз аст, ман фикр мекунам, ки дар байни аҳолӣ бештар корҳои тарғибу ташвиқотӣ бурдан дар кор, мардумро огаҳ кардан дар кор. Мақоми расонаҳои ахбори омма хеле калон аст. Хуб мешуд ки амин симои мустақил як
рубрика ёки як барнома ки бигзор дар як маҳ як маротиба бошад, ҳам аз ҳолатҳое ки чӣ гуна ҳамин кӯдакҳо муносибат карданд дар кор, ҳам аз ҳолатҳое ки чӣ гуна ин кӯдакҳо ба нашона расиданду ба муваффақиятҳо ноил гардиданд ва ҳам аз он ки ҳамон модарону падароне ки нисбати ҳамин кӯдакҳо таваҷҷӯҳ карданду имрӯз худашон аз кори худашон хурсанд ҳастанд. агар мо ҳамин гуна наворҳое ки ҳозир нишон додагиам бисёр навори хуб буд, барои он ки мардум бисёр хушдор кард. агар ҳамин гуна мо таҳия кунем, ман фикр мекунам ки оҷудомо бисёр хуб гуфтанд, мардуми мо мардуми хеле бохират аст, мардуми дурандеш аст, мардуми соҳиб маърифат аст, соҳиб фарҳанг аст. албатта барои худаш як дарс мегирад. Ташаккур маълим. саломат бошед. хуб, ман аз Фузайлов пурсида ҳастам. пешниҳоди шумо ва он масъалаҳое ки инҷо мо матраҳ кардем. аз фурсати муносиби истифода бурда гуфтанӣ ҳастам ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 5 дарҷ мегардад, инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ мебошанд. яъне Конститутсия аллакай инсонро дар он ҷо нагуфтааст ки инсонҳое ки солим ба дунё меоянд, дар он ҷо гуфтааст ки умуман инсон, яъне ки ҳама дар бар мегирад, онҳо арзиши олӣ ҳастанд. бояд ки ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии онҳоро ҳар шахс эътироф, риоя ва ҳифз намояд, аз ҷумла давлат. бинобар ҳамин аз ҳамаи шаҳрвандон, умуман аз ҳамаи шунавандагон хоҳиш карда мешавад ки ҳуқуқҳои якдигарро эҳтиром ва риоя намоянд. ташаккур. воқеан дар мавриди ин шумо гуфтиду, ман хотирам дар маврид дар ман воситаи ахборӣ калимаи озодӣ бисёр мегӯянд ки ҳамин озодии сухан. асlan ман фикр мекунам озодӣ ин мафҳуми нисбӣ аст. озодии ман то он ҷое ки агар озодии шумо маҳдуд накунам, яъне агар маро озодии шумо маҳдуд кунем, аллакай гӯем ба шумо ҷабр расонам. бинобар ҳамин дар Конститутсия омадааст ки воқеан ҳуқуқи инсон арзиши олӣ аст ва устод ки бо ҳамнишинии устод ки дар ман ҳаст ва худованд инсонро махлуқи мукаррам донистааст, офаридааст ки бисёр. ва идомаи ҷанбаси суҳбати мо устод, хулосии шумо аз суҳбати имрӯзӣ ки воқеан дар мавриди гуфтем ки агар худованд вақте инсонро офарид аз рӯи таълимот дар Қуръон гуфтааст ки ман дар замин ҷонишин меофарам ва ин қадар мақоми баланд додааст барои инсон. аммо гоҳи инсонҳо дар зиндагӣ, дар шинохти қадри ҳамдигар мушкилӣ доранд. устод, бале, ҳақиқатан инҷо мо як суҳбатҳои бисёр ҳам муассир аз муаллимаҳои муҳтарам шунидем. бинандагони азиз, албатта ин вақте ки ин суханҳоро шунаванд, ҳатман бетаъсир намемонанд. хусусан имрӯз мавзӯи имрӯза як мавзӯи бисёрам таъсирбахш аст. дар ҳамин бора яке амр гуфтаги саҳоба тобиин аз падарашон аз расулуллоҳ ривоят карда мегӯянд ки пайғамбари худо дар як сухани кӯтоҳ як чизи бисёр ҳам васиъ баён карданд. гуфтанд ки ман лам ярҳам сағирано ва лам юваққир кабирано фалайса минно. бинед ки кӯтоҳ ҳаст, лекин дар ин атрофи ин ҳадис муҳаддисҳо китобҳо навиштагӣ ҳастанд. пайғамбари худо мегӯянд ки аз таълимоти ислом нест, аз ҳидояти ман нест, роҳи дуруст нест касоне ки он кӯдаконе ки хурд ҳастанд, дар болои ин бо нуқсонҳои модарзодагӣ доранд. агар ба вайҳо раҳм накунанд, ин аз ҳидояти ман нест, аз пайравони уммати ман нест, гуфта пайғамбари худо ин чиза баён мекунанд. дар давоми ҳамин ҳадис пайғамбари худо як чиз дигар баён мекунанд ки мегӯянд ки валам юваққир ҳаққа кабирино, шахсоне ки аз тарафи синну солашон худованд барои вайо синну соли бузург додааст, ёки аз ҷиҳати обрӯ, аз ҷиҳати илм, аз ҷиҳати мансаб, агар ҳавайҳорам ҳаққҳошонро бояд ба ҷо набиёранд, ин аз ҳидояти мо нест. акнун ҳама суханҳои зарури инҷо мо шунидем. ояти ин мавзӯъ мо чӣ қадар чизе ки сухан ки гӯем, албатта вақт кӯтоҳӣ мекунад, лекин як сухани пешвои мазҳаби худ имом абу ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ ки китобҳои фиқ, китобҳои ақида, китобҳои сирати имом абу ҳанифа ки бо дастури худи пешвои миллат ки чоп шудагӣ ҳастанд бо ҳуруфи кирилӣ, як чизи бисёр ҳам бузурга баён мекунанд. мегӯянд ки вақте ки ба чунин оилаҳо, ба чунин фарзандҳо албатта доди худо ҳаст, мушарраф мешаванд, вайҳо албатта шукрона зиёдтар кунанд нисбати он фарзандҳои солим. ва инчунин мегӯянд имом абу ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ ҳаракат кунанд ки барои хотири аз ҳамин чизҳо оянда нашуданаш илоҷаша баён мекунанд. илоҷаша мегӯянд ки аз Қуръон мисол мебиёранд. мегӯянд ки
در قرآن الله سبحانه و تعالی بسیار چیزها را بیان کرده است برای خاطر پیشگیری از چنین کسلی ها در بطن مادر. یکمش همین که میگن که خداوند در قرآن میگه که یسألونک عن المحیض قل هو اذن فاعتزلوا النساء فی المحیض. یکمش میگن که این همین است که وقتی که پدر و مادر میگن همون در حالت ماهانه همون ضعیف اگر هم خفت خواست کنه میگن که از سبب های پیدا شوی فرزندهای ناگیران یا که بچه‌های کسلی ها سبب یکمش همین است میگن. دویمش هم بیان میکنن. دویمش میگن که بعضی چیزهایی که زیان کننده هستن که خداوند از ویها ما را منع کرده است نه کرده است ان شاء الله ما ترک ویها میکنیم. بله تشکر مهمان عزیز برای اشتراکتان در برنامه. راستی این اشتراک شما در برنامه و بیان اندیشه این پیش از همه از موقع بلند شهروندی شما که به این مسئله بی‌طرف نیستید و آمدید و گفتید که واقعا در این کار نقش واسطه اخبار عامه بسیار مهم است. ما همیشه که البته پی گوییم معرفت نوکی مردم البته تدبیر خواهیم اندیشید و واقعا مناسبت به کودکانی سیندروم داون گوییم یک اندازه بازم بهبودی میخواهد به خاطر آنه که من راستی فکرهای شما رو شنیدم و بعد آن جای داشتن آن مشکلی ها رو به نوبت گرفته همون حکمت یک عباره خلقی هست با نام میگوید سوزن رو به خود زن اگر که درد نکرد به کسی دیگر زن. و راستی آن نفرایی که مثلا این لحظه ما رو تماشا میکنن و اگر ما به درد آنها خورده باشیم فکر میکنم این اقدام اولین است که ما در آینده از پیش از همه از دستاوردهای آنها از دستاوردهای این کودکانی که واقعا اینجا معلم بسیار خوب گفتن که از آنها هرگز کاری بدی را انتظار شده نمیتونیم چون که واقعا آنها کودکان آفتابی هستند اما تقدیر چنین است و اما آنها عضو کامل حقوق این جامعه هستند که جامعه باید آنها را قبول کند. این برنامه توجه بود. خیر خانه‌تان آباد باشد.